ассалому алайкум дӯстони азиз, обуначиёни гиромии мо. Имрӯз номаи пурдарде дар даст дорам. Ин нафар хоҳар хеле пушаймон аст аз он ки худро алов задааст ба хотири рашк нисбати шавҳар. Марҳамат, мактубро гӯш кунед ва дар комментария фикрҳои худро нависед. ассалом апаи шаҳло. Мегӯянд ки дар ин дунё ҳама кор пушаймонӣ дорад ба ғайр аз намозу рӯза. ман ҳоло 37-солаам, соҳиби 2 духтарча ҳастам, аммо як хатои бузург кардам ва то ҳоло аз он ҷисману рӯҳан азоб мекашам. замоне духтари зеботарини деҳаамон будам. баъди ба шавҳар баромадан бисёри баъд нисбати шавҳарам рашк мекардагӣ шудам. ҳар соат зангаш мезадам, телефонашро вақти хобаш гирифта ба рақамҳои духтарӣ навишта занг мезадам, яъне номи духтарӣ бошад. хулас ӯро ҷонбезор кардаму ӯ рӯзе гуфт ки агар ин хел рашки беҷо кунӣ, ман дар ҳақиқат зани дуввум мегирам. ман боз додувой карда гуфтам ки аз ин маълум мешавад ки ҷойи дигар зан дорӣ. аз ин сухани ман ӯ асабӣ шуда маро як шапалоқ заду баромада рафт. шаб ба хона наомад. ман то субҳ бедор ба рақами ӯ занг мезадам, аммо телефони ӯ хомӯш буд. субҳ ҳамин ки ӯ ба ҳавлӣ омад, гӯгирдро гирифта фонуси бобоӣ пури керосин ба даст рӯбарӯяш гуфтам ки ҳозир ба ман қасам мехӯрӣ ки куҷо будӣ ва ё худи ҳозир худамро оташ мезанам. шавҳарам асабӣ шуда гуфт ки чӣ коре мекунӣ кун. мани беандеша побанди васвасаи аҳриман ба танам керосин рехта гӯгирд задам. дар ним сония баданам мисли шӯълаи танӯр аланга зад. ҷисмам пора месӯхт. шавҳарам ки ин рафтори маро интизор набуд, аз ҳарос дод зада ҳамсояҳоро ҷиғ зад. хулас дар беморхона гуфтанд ки 65% баданам сӯхтааст. ман дузахро дидам. обилаи баданамро то субҳ месӯхтанду ман зор аз пушаймонӣ мегиристам. ҳоло ман ба қаҳрамони филмҳои ужас табдил ёфтаам. шавҳарам маро парасторӣ мекунад, вале ӯ ҳам ба рӯям наменигарад, чунки хеле бадрӯҳ шудаам. худкардаро даъво нест, вовайлои пинҳонӣ. аз ҳаёти ман рамӯз гиред ва ҳаргиз худро масӯзед. бо эҳтироми Дигул. ин хоҳараки мо аз шаҳрдӯз мебошад ва вақте ки мо ҳамсӯҳбат шудем, бисёр бо дард, бо ашк бо ман суҳбат кард ва ҳамчунин хоҳиш кард ки ӯ нома менависад ва мо ба шумо онро пешкаш кунем, то фикрҳои худро дар ин бора нависед. боқӣ саломат бошед.